дар Тоҷикистон то чанд рӯзи дигар ҷаримаҳо барои риоят накардани қоидаҳои ҳаракати роҳро ба ҳадди дарднок барои ронандагон боло мебаранд. Бар асоси кодекси ислоҳшудаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, ки раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 16 феврал имзо кардааст, ҷаримаҳо барои ронандагон бисёр боло бурда мешавад, шурӯъ аз 76 сомонӣ то ба ҳазорон сомонӣ. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ бо тағйирот дар кодекс ошно шуд ва қабл аз барнома аввал аз ӯ дар бораи ҳаҷми ин ҷаримаҳо пурсидам. масалан, бар асоси кодекси нав аз ин пас барои набастани камарбанд ва ё тасмаи бехатарӣ дар дохили мошин ҷарима аз 78 то 156 сомонӣ ҳам зиёд мешавад. қароре ки зоҳиран ронандагони садҳо ҳазор мошин дар кишварро ки бастани камарбандро чандон муҳим намешуморанд, нигарон ва шояд эҳтиёткор хоҳад кард. дар матни кодекси нав ки радиои озодӣ онро дид, гуфта мешавад идора кардани воситаи нақлиёт бе бастани тасмаи бехатарӣ ё интиқоли мусофирони дар курсии пеш нишаста ки тасмаи бехатариро набастанд ба андозаи аз 1 то 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. қаблан барои ин қонуншиканӣ ронандагон дар Тоҷикистонро аз 36 то 72 сомонӣ ҷарима мебастанд. аз ин баъд ҷарима барои итоат накардани ронандагон ба чароғаки сурхи роҳнамо ё роҳ надодан ба мошинҳои ёрии таъҷилӣ то ба 858 сомонӣ мерасад. риоя накардани суръати ҳаракат ва ё ҳаракат бо суръати баланд бархилофи қонун ҷазои сахттар ва ҷаримаи зиёдтар хоҳад дошт. намоишкорӣ ҳангоми ронандагӣ ба мисли дрифт ва ба қавли мақомот беэҳтиромӣ ба ронандагони дигар аз 760 сомонӣ то бештар аз 1100 сомонӣ хоҳад буд. ронандагони тоҷик аз ин пас барои риоят накардани суръати таъиншудаи ҳаракат дар роҳ ҳам ҷаримаи зиёдтар мепардозанд ва он ҳам аз марзи 1000 сомонӣ ва ё $100 ҳам мегузарад. мумин боло бурдани ҷаримаҳо дар ҷомеаи Тоҷикистон ҳамеша баҳси зиёдеро ба бор меорад. оё мақомот дар бораи ин қарор чӣ мегӯянду худи ронандагону мутахассисон чӣ назар доранд? мақомот ва бахусус бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамеша гуфтанд ки ҳадафи асосии боло бурдани ҷаримаҳову сахт кардани танбеҳи ронандагони қонуншикан пеш аз ҳама таъмини амнияти мардум аст. онҳо омори садамаҳоро намуна меоранд ки воқеан тарснок аст. масалан, соли 2025 ба гуфтаи вазорати умури корҳои дохилӣ дар натиҷаи садамаҳои нақлиётӣ 643 кас ҷон дода ва 1500 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. ба ибораи дигар, ҳар рӯз дар роҳҳои Тоҷикистон 2 нафар ҷон додаву 4 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. ба гуфтаи мақомот, фалсафаи ҷаримаи гарон ин аст ки ронандагон аз тарси аз даст додани пули зиёд мекӯшанд бо риояти қоидаҳо ва бо эҳтиёту дуруст ронандагӣ кунанд. аммо иқтисоддонҳо мегӯянд ҳадафи мақомот бештар ҷанбаи иқтисодӣ дорад. далелашон ҳам ин аст ки ҷаримаҳо яке аз роҳҳои бисёр осони пур кардани буҷаи давлат ба ҳисоб меравад ва бахусус дар шароите ки корхонаҳои истеҳсолӣ дар Тоҷикистон камтар ва баръакс эҳтиёҷи давлат ба даромад зиёдтар аст. дар ин миён як ҷанбаи ҳассоси дигар низ ҳаст ки оё дар воқеъ ҷаримаи баланд ронандагонро бо интизом мекунад ва ё танҳо нархи ришваро ки бисёре аз нозирони роҳро ба гирифтани он муттаҳам мекунанд боло мебаранд. ба қавли яке аз ронандагони таксӣ ки радиои озодӣ бо ӯ суҳбат кард, вақте ҷарима барои ҳаракат бо суръат баланд меравад, масалан 500 сомонӣ мешавад, эҳтимоли он ки ронанда ба нозири роҳ дар ҷои ҳодиса бо 200 сомонӣ масъаларо ҳал кунад бештар мешавад. ташаккур. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ буд ки дар бораи боло бурдани ҷаримаҳо барои беэътиноӣ ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар Тоҷикистон суҳбат мекард.